ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз теппаи Самарқанд ҳаст, хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Клуб, аз ноҳияи Данғара, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва Душанбе, дигар Қурған ва дигар тарафҳо ҳастанд. дӯстон азиз, бо нархҳои арзон. нархҳои хонаҳо сар мешаванд аз 45000 сомонӣ. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз куҷо ба шумо хона ки лозимае. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 133 сомонӣ навор асар мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем компанияи Баҳромро. ин яка таҷрибаи 7сола 8солаи корӣ доранд ки шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, аз ҷои хоб, территорияи ҷои кортон омада мегиранд ва шуморо ба территорияи сарҳади Қазоқистон бурда соқу саломат мебуранд. мошинаша мошинаи комфортни, замонаи вайфай, кофе, ҳамаш комфортни. 2-3 намуд мошин доранд ки мошинаша метавонед ки интихоб кунед ва аз номи канали мо гап бизанем, ба шумо скидка мекунад. компанияи Баҳром опити корӣ ва одами хуб аст. хоб ду рақам аст ки ҳар ду рақамошон дар WhatsApp имо дорад. агар шумо ба дигар самтам агар хоҳед ки мақсад мошини холӣ ба шумо лозим бошад, бо маслиҳат дигар самтам яъне ки бурда меоранд. маромад аз номи канали мо гап бизанед. компанияи Баҳром дар хизмати шумо. мегзарем ба қисми хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочное хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Чиртак. 6 сотиқ замин масоҳат аст ки 3 дар хона кадаги аст. хонаи дуошона аст ки дуруша метонен дар 4 хонага 5 хонага чи хеле ки худтонда маъқул аст. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, хонаҳои калон бо мақсаде ки линияша тақсим карда мешавад ва хона полни худ бо ғуштои пухтаи аъло, угулои хона полни худ системои фундаментои бо қувват бо арматурка дирехтагӣ ва ошхона, баня, кухни ҳамаш дар дуруни хона. дар трезаҳои пластикӣ нави пачка чорда ва тагш дар подвал ҳам дорад. дӯстони азиз, кухни отдельна, ҳоҷатхона отдельна, баняшам отдельна. ҳуҷҷатҳои хона 100%, обсветчам аст, гирдаш полни худ маҳкам. нархи хона мегӯяд 500,000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад. якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад, гирдаш полни худ маҳкам аст, обсветам аст, хона уже яъне тайёр аст, гӯем мешавад 95% омода. нархшам мегӯяд 500 мегӯям, бо муомилаи хуб мекунем. ина рақамошон ҳардушон кор мекунад. якумаш рақамҳои TCL, дуюмаш рақамҳои Билайн. хона проектҳои навкати ҳамаш замонави. дӯстони азиз, ҳамаш монтаж падатаж кадаги аст. метавонед занг зада маълумоти поша гирем. бо мега арзони хуб мекунем, метавонед занг занен маълумота гирем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, рӯпарӯи заправкаи жилмастӣ гуфтага аст, 4-ум гузаргоҳ, айни доми 4. ҳамаш проектҳои навкати замонави ремонт. дӯстони азиз, сехонага квартира аст ки дар 8-ум ошона қарор дорад ки доми 9 ошона аст, 64 квадрати метр, даҷи зиёдтишкати. сехонага дар 8-ум ошона, доми 9 ошона, 64 квадрати метр, лифт пифтамата кор мекунад, обсвет аст, бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳои квартира шартномавӣ аст, дар ном то дар номи харидор карда метиҳам. срочно агар пул дар кош намегӯяд, квартираро фурӯш намудем. дар пеши хона, дар пеши квартира мактаб, мағоза, мақсад ки ҳамаи намуд чизое ки лозимӣ барои зиндагӣ ҳаст, яъне ки мактаб, садиқ, поликлиника, бозорча ҳаст ва аптека дигар чизо. хоб бо дӯстон азиз, ин лифт, идом лифта дорад ки лифтшам 24 соат кор мекунад, ҷои хубае мегӯяд, мақсад ки чип, яъне ки подъездаш мегӯяд бо чипкати подъезд дорад ва чипкати ҳуй мешавад, лифташ кор мекунад ва обсвет мегӯяд ҳаст. ремонтош беҳтарин, термис, пермис, кондитсионер ва телевизор ҳама чи опшим дорад. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад, бо усша маслиҳат мекунем. хоб нархи квартира мегӯяд 570 бо муомилаи хуб мешавад, яъне ки сехонага, духонага, сехонага кадаги кушода. маромад занг занед, бо 570 бо муомилаи хуб мешавад. дута рақамай
ҳад рақамошро 24 соат бо муомилаи хуби хуб дорад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Гулбоғда. 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардага ҳастай бо хонаҳои зимистона, об ва свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. ду дар хона ҳастай, веранд дорад дӯстони азиз. хоб ҷои оғулхона мақсад барои гов мол ҳастай кардага ҳастай ва ҷои нонпазхона аловхонамаш кардага ҳастай. дар ини хонаҳо монтаж кардага ҳастай, андова шикатур кардага ҳастай, фақат рангу боруш мондага ҳастай. дар ин территория мега барои ҷои гов мол ё кардани ҷои хуб ҳастай ва гирди ванашам боди ҳавои тоза ҳамаи чизи лозимӣ дар наздикиш ҳастай. хонане ки 95% омода, фақат рангу бор мондага, дига ҳамаш кардагия мегад соҳибуш. срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи мегад 300 000 сомонӣ ҳастай бо муомилаи хуби хуб дорад. хоб монтаж пахтаж кардага дута рақамҳо ҳастай. рақамҳои якумаш мегафон, дуюмаш вавилон. шахсоне ки мехарем метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотша гирем. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ. хоб нархиш 300, замини кушоди ҳамвор, ҳамаи намуд чизҳои лозимӣ ҳастай. веран, перан, кухнӣ, баня, оғулхона мақсад ҷои нонпазӣ, ҳама чи опшим дорад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед ки бо маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. барои ҷои гов мола мегад беҳтарин ҳастай. шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонам ва нарша мегад муомилаи хуб мекунем. марҳамат, занг занед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, датчаҳо борои шуморо қабул мекунам. баъз ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо, хоб территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бохтар, Восе, Кӯлоб, Данғара, хоб территорияи Калхозобод, Панҷ, хоб Хуросон, Ҳамадонӣ обшин 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳр ноҳияҳош оварда мерасонанд. се та рақам доранд ки ҳар се рақамошро кор мекунанд. ҳар сеш дар WhatsApp доранд. компания Накаи Ёқуб беҳтарин компания, таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. бори шуморо бо гарантия соҳу саломат бурда мерасонанд. агар маълумотҳои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамошро нависед ё ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. агар аз номи канали Рахштеҷа гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. марҳамат, мо компания грузоперевозка Накаи Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар теппаи Самарқанд, маҳаллаи Роғиниҳо аз ваени Част тақрибан 500 километр дуртар. шаҳри Душанбе, яъне ки дӯстон азиз, теппаи Самарқанд, маҳаллаи Роғиниҳо аз ваени Част 500 метр поён, яъне ки устар. 8.5 сотиқ масоҳат замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ҳастай ки боз барои дигар хонаҳо фундаментҳои рехтагӣ тайёр дорад. об ва свет ҳастай. об ба пеши хона мегзарад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, дарахтони мевадиҳанда, гирди хона пол ниход маҳкам ва ҳуҷҷатҳошам 100%. хона мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи арзон монда мегӯяд. нархи хона 250 000 сомонӣ ки камтар муомила мекунад. ҳамин хонаҳо бардор, ҳамин хесайсияни нархошо 350 000 яъне ки акада сум дар кор мегӯяд. нархша бениҳоят арзон монда мегӯяд. 250 ягон сумша мегзарем. хоб якаш рақамҳои мегафон, ахираш 49, дуввумаш рақамҳои вавилон WhatsApp дорад, 66 WhatsApp дорад. ҳардуш кор мекунад, метавонед ки маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. хона беҳтарин ҷода ҳастай ва дӯстон азиз, ва дарахтони мевадиҳанда боғ дорад, бо хонаи тайёрам дорад, бо фундаментҳои дигар чизошам рехтага аст. ина обуш ба пеши хона оби мелӯшада ва оби заминиам дорад. хоб бо темоли ки ҳуҷҷатам дошта. марҳамат, занг занед 250 бо ягон сум муомила мегӯяд. срочнаи харидоро тамос гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай ки дӯстон азиз, хонаи срочна ҳастай ки ҳамин хонаҳое ки ҳамаш срочнае. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар қишлоқи Каварали. ҳамин хел маълумотҳо қишлоқи Каварагали. ҳамин хел маълумот нафаҳмида бошем, бо занг занед фаҳмода метиҳам. 9 сотиқ замин масоҳат дорад ки се дар хона кардагӣ ҳастай ки обу ва свет ҳастай. якта баня, хоб якта калидори дароз дӯстон азиз, хоб масҷид дар наздикиш, мактаб дар наздикиш. хона аз дуруни хона бо ғишти пухта ҳастай, яъне ки барои гарм шуданаш. аз берун дигар хел. хона проектҳои нав карда, яъне ки ремонтуш нопурра ҳастай, не ки срочна фурӯхта мешавад бо нархи арзон. 120 000 сомонӣ ҳастай ки бо муомила мешавад. 120 000 сомон.
خب این همین رقم‌های صاحب شدن که مگافون نمیدونم 24 ساعت کار میکنن و در رقم‌هاشون هم ایمو هم واتساپ پیوست دارن. از بیرون دیگه خیلی نمود غشت است، از رو غشتی پخته است. پروژه نو 120 همین راست خودی خچای میگد پروست از سوم در کش ده یعنی فروش نمودی خونه را نویای دنگره قشلوقی کاورگلی. خب مرما در رقمشون که زنگ زد در واتساپ ایموشون نویسیم بو میگد ای 120 سومانی بو سودا میکنیم. نو واریانت های خوب از نویای دنگره مکتب مسجد و چیزی لزومی در نزدیکیش بوده است، میتونید زنگ زنید. بگذاریم با ششم زمینی فروشی. زمینی فروشی نازی حولگی است که سروچنای قرار دارد در نویای دنگره در دهه درخشان گفتگی است. سویبوش نویای دنگره دهه درخشان دا دوستان از آبشیم 10 سوتیق زمین مساحت دارد که قریب که 3-4 در خانه فوندامنتش ریختگی تیار است که خطی کلیدور بانیه همش کتی 3 در خانه فوندامنت یک تا خب بانیه کلیدورش کتی هست دوستان عزیز و گیدوانش پولنی ادامو زندگی دارن و زمینی همواره سروچ نمیگد فروخته میشد با نرخی 45,000 سومانی که با معامله دارد. یکمش رقم‌های مگافون آخرش 90 دومش رقم‌های تیسل آخرش 90 واتساپ دارد و سومش رقم‌های پراموی رقم‌های روسیه آخرش 50 رقم‌های روسیه و 90ش واتساپ دارد اینش 90 رقم‌های مگافون تاجیکستان. نرخش میگه 45,000 است. با معامله میکنیم شخصانی که میخرین مرا زنگ زنین نرخ فوندامنت تیار زمینی هموار نرخش به نیت خوب و با ارزون هم میکده میتونید زنگ زنین و معلومات پراش از صاحبشون گیرین. میگذاریم با هفتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است که قرار دارد در شهر دوشنبه در نویای شومانسور کوچه پومیر نزدیکی اشان 3 سوتیق زمین مساحت دارد که 14 خانه کردگی است دوستان عزیز که آب و سویت است بانیا دارد دوستان عزیز آشخانه بانیا و کانالیزاسیون هم دارد کانالیزاسیون دارد. خب درونوی خانه را خیلی صورتش نیست فقط بیرونش است. خانه میگه سروش نفروخته میشد با نرخی 290,000 سومانی که با معامله خوب دارد. آب و سویت میگه پیسه نیست 14 خانه خب 3 سوتیق زمین آشخانه بانیا مشکتی نرخش 290 است. با معامله داشته در رقمشون بیلین است. مرا شخصی خریدار زنگ زنیم معلومات بگیریم. و دوستان عزیز اگر شما در خالی خانه های فروشی کوارتیر از زمین مشی چیزی که برای رکلام کردن باشه مرا صورت معلومات در واتساپ ایمویی که در اول ویدیو در همون روی کنیم ما رکلام میکنیم. از شما خواهش که یا لایک در نداره لایک بزنید و نواری مور امکان باشد در ایمو واسه در کجا میتونید پلیسش کنید. میگذاریم با هشتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است که قرار دارد در شهر تورسون زوده در 4 میکرورایون دا دو خانه کوارتیر است که در هفتم اوشونه قرار دارد که هفتم اوشونه منصدور 47 کвадрат метр که خب ریمونتش уже کرده‌اند уже بود میکنه ریمونتش زمانه‌ای است همش уже تیاره уже چسبونده است نمیشه. نرخ کوارتیر میگه 175,000 سومانی است. اگر که جوش که نفهمیده باشین با زنگ زنید با شما فهمونده میتین. در شهر تورسون زاده یعنی که ریگاردا 4 میکرایون 175,000 سومانی است با معامله خوب دارد. مرا دیگه معلومات گیریم. و دوستان عزیز از کدام شهر از کدام نوحیه از کدام محله که با شما خانه زمین کوارتر که لازم باشد در تگ کامنتر نویسید. اگر که ما یافتیم از فروشنده و در ویدیو آینده جدا کرده برای شما پیشکش میکنیم. لایک دریغ ندارین زنید و نواری ما رو خوش میکنید تا آخرش تماشا کنید. بگذاریم با نهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است که قرار دارد در شهر بوخته شهر خرمون تپه در 14 میکرایون نزد مسجد. دو خانه کوارتیر است که در یکم اوشونه قرار دارد 36 کвадрат метр так خانه دو تا так خانه دارد که قطعی подвалش است با агарочам دارد домой советский. خب ремонтش هم خیلی زمانه است. سریدنی نرخ کوارتیر 220,000 سومانی است با معامله خوب دوستان عزیز. یک بار دیگه با دقت گوش کنید. خب خانه میگه مثلا شرایطش میگه میونه ریمونتش دو так خانه دارد قطعی подвалش یعنی با агарод هم دارد. نرخ کوارتیر 220,000 سومانی است. رقمش در پایین ویدیو مگافون است. شخصانی که میخرین با زنگ زنین معلومات گیرین. و دوستان از باز میگیم که چه رکلامی که داشته باشین مرامت خانه زمین کوارتیر روی کنین مو رکلام میکنین و نورا تا آخر تماشا کنین. بگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است که قرار دارد در شهر وحدت در مرکزش و با خانه‌ای که در تریتوری وحدت باشه میگه با خانه زمین هم از تریتوری اگر تنگایی باشه علیش میشود سومکاتی هم وزی میگیم.
духонага квартираи бадрон ки дар сери мусеи мошина қарор дорад 45 квадрати метрае. бо обсвеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона байна, ремонтшам хуб аст, ремонт кардагӣ, ҳамаш обшим соз аст. нархи квартира мекард 220 000 сомони аст, бо муомила меша ё ки ба ягон хонаи заминӣ аз территорияи вақт тангаӣ боша, алиш мекунем, вариантро пешниҳод кунем. илтимос мекунам фақат не ки дар WhatsApp, яъне занг занед дар WhatsApp шуд, намер рақамошро WhatsApp дорад, дар WhatsApp агар рақамошро кор накард, ё алиши ба территорияи ай тангаӣ боша, хонаи заминӣ, ё ки сумаки нархи 220 бо савдо доштае. кадом меда ки ҳамин вариант махқул аст, маромад занг занад. ин буд навори имрӯзаи мо. То видео